салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси Хурсандам. Рафтем. Марио Балотелли, ҳуҷумкунандаи дастаи Брешия аз Серия А-и Италия, ба оташи баҳси андсола дар мавриди миёни Роналдо ва Месси ки беҳтарин бозингар будан равған пошид. Ин дар ҳолест ки 2 ҳафта пеш Лионел Месси барои шашумин бор ҷоизаи туби тиллоиро ба даст овард ва аз ҳамтои худ Криштиану Роналдо дар туби тиллоидорӣ як зина пеш гузашт. Балотелли дар ин маврид гуфтааст ки беҳтараш ман 2 туби тиллоиро ба монанди Криштиану Роналдо дар ҳайати 2 даста ба даст меовардам дар қиёс ба 6 туби тиллои бо як даста. Чӣ маъно дорад паси сар намудани кулли маснади варзишӣ дар як бошгоҳ ва бигӯӣ ки ту беҳтаринӣ? Ин шармандагист, гуфтааст Марио Балотелли. Роналду рекорди нав гузошт. Криштиану Роналду, ҳуҷумкунандаи дастаи Туринии Ювентус, дар бозӣ муқобили дастаи Удинезе дубл кард ва бо ин нишондод ягона бозингаре гардид ки дар 15 мавсими охир аз 10 гол зиёд мезанад. Феълан Криштиану Роналду дар чемпионати Италия 9 гол ва дар Лигаи Чемпионҳо 2 гол дорад. собиқ футболбози дастаи Арсенал Бакари Санья ки феълан дар МЛС фаъолият мебарад, дастаи Арсеналро мавриди интиқод қарор дод. ӯ гуфтааст ки ин бошгоҳ не балки сирк аст. нофаҳм аст ки онҳоро ки идора мекунад ва ки хулосабарорӣ бозингарон ба худ боварӣ надоранд. онҳо ҳатто намедонанд ки сармураббии ояндаашон кӣ мешавад. асос бояд сармураббии беҳтар таъин намоянд. дар ин даста беҳтарин футболбозон фаъолият мебаранд. ҷавонони соҳибистеъдод низ унҷо бисёр аст. аз ин рӯ онҳоро коре кардан дар кор ки дар даста боқӣ монанд, гуфтааст Бакари Санья. дастаи Манчестер Юнайтед ки аз ин пеш пайҳам Тоттенхем ва Манчестер Ситиро шикаст дода буд, боз ҳам дар рақобат бо дастаи на он қадар пурқуввати мавсими имсола Эвертон пирӯз шуда натавонист. вохирии даври 17-уми Премер-лигаи Англия дар варзишгоҳи Олд Траффорд бо натиҷаи мусовӣ 1-1 ба поён расид. дар дақиқаи 36 зарбаи кунҷии меҳмонон бо автоголи Виктор Линделеф анҷом ёфта. дар 13 дақиқаи мондан до поёни вақти асосӣ Мейсон Гринвуд ҳисобро баробар кард. Антуан Гризман метавонад ба ПСЖ равад. новобаста ба кулли изҳоротҳои матбуотии испанӣ боз ҳам дар хусуси муносибати на он қадар хуби Месси бо Гризман бештар менависанд. чӣ тавре васоити ахбори оммаи маҳаллӣ хабар медиҳад, ин фаронсавӣ дар Барселона аллакай ба хайрхушкунӣ наздик расидааст ва албатта метавон гуфт ки ба ин додугирифте дар хусуси бозгардонидани Неймар ба Каталония метавон илова кард. Криштиану Роналду метавонад ки ба МЮ гузарад. агар дар мавсими ҷорӣ бианконерҳо Лигаи қаҳрамонҳоро ба даст овардан натавонанд, Криштиану Роналду метавонад аз даста равад ва Ювентус дар харидории Погба ва Мбаппе истод мешавад. яке аз вариантҳои идомаи фаъолияти варзишӣ барои Роналду МЮ мебошад, ҷое ки ӯ ҳамчунин футболбози комил бузург шуда буд. бошгоҳ айни ҳол на дар ҳолати нақс қарор дорад. барои маникунианиҳо пас аз рафтани Лукако ҳамлавари самаровар намерасад. аз ин лиҳоз бошгоҳ айни замон бо Эдин Джекои 33 сола гуфтушунӣ дорад ва ҳамчунин тобистон мехоҳад ки форварди Залцбург Эрлинг Холландро ба даста биёрад. нилунориҳо аз нимҷазираи Пиренеи баҳри ба даст овардани Кай Хаверс ба гуфтушунид пардохтанд. дар бораи ин нашрияи Билд хабар дода агенти футболбоз низ чунин овозаҳоро тасдиқ намуд. зиёда аз ин Кай дар бораи ояндаи хеш моҳи январи соли оянда маълум хоҳад кард. ин бозингари ҷавони олмониро ҳамчунин Бавария, Ливерпул, Челси, Манчестер Сити, Манчестер Юнайтед ва Реал Мадрид нишони асосии шикори трансферии хеш қарор доданд. сармураббии Наполи Ҷеннаро Гаттузо масъулияти бохти дастаашро аз Парма дар даври 16-уми чемпионати Италия ба дӯши худ гирифт. барои ӯ ин аввалин дидор ба ҳайси сармураббӣ маҳсуб мешуд. даста мушкилоти равонӣ дорад, чунки ба силсиланокомиҳо дар чемпионати Италия одат накардааст. бозигарон одат карданд ки танҳо барои ишғоли мақоми аввал мубориза баранд. масъулияти бохти даста ба дӯши ман аст. мухлисон аз натиҷаи рақобат норозиянд. рисолати асосии ман ин кӯмак расондан то даста дигарбора ором шавад ва он бозие ки давоми чанд соли охир нишон медод дубора ба он баргардад. ба ҳамин тамом то барномаи дигар хайр.